ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Касе ки мухлиси ҳамин барномаи мо ай касе ки моро қадр мекунад, ай ҳамаи одамое ки моро қадр мекунад эҳтиромона хоҳиш мекунем ки як канал ҳастай ба номи чайхана таджичка. Ин канал дар бораи пухту пази хӯрокҳои миллии европоӣ, обши самбуса, нонпазӣ, салатпазӣ, хӯришҳои нағз тайёр кардан барои ҳамё омода кардагиай. Ма бисёр хоҳиш кард ки ҳамин канали маро реклама кунанд. Ман бешки ягон сум гирифтагӣ нестам барои ҳамин. Фақат бисёр илтимос карданд ки ҳамин чизи моро реклама кунед. Ман мехостам ки касе ки дар канали ман обунаи ақаллан 1000 нафар ҳамин рӯз дар канали ҳамин кас подписатсия кунанд ки мисол монетизатсияш гирён шавад, кор боша сар кунад. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо бо як бор дигар эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба ҳамин канали тоҷиконае ки соф тоҷикияй баъд чизои нағз мепазад, хӯришҳои бамаза дорад, мисол торту салата, ҳама ҳам чизое ки ҳастанд дар ҳамин канал шумо ёфта метавонед. Барои ҳамин эҳтиромона як бор дигар хоҳиш мекунам ки аввал ҳамҷода подписатсия кунед, баъд видеои моро тамошо кунед. Марҳамат, тамошои нағз ба шумо. Салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо дар бозори Корвон ҳафтум дарвоза даем. Инҷа магазин ҳафтум дарвозаси поён меян. Инҷа магазини қатурак ҳастае ку қатурак магазин ина ахирш да магазин прилавкани магазин инҷа рақами 59 да як магазин ҳастае. Ҳамҷа борои чӣ омадааст? Борои баҳорина омагиай. Ина чизои туркӣ ҳастанд. Ина чизои туркӣ 100%. Ина марҳамат шумо тамошоро сар кунед. Пеш ҳамин тамошо як лайк монед. Бо хуб мешавад ки бо ҳамин видео дигар касон мебинанд. Кори мо бо сабуктар мешавад, хубтар мешавад. Ай шумо як лайк, ай мо як мехарид навори хуб барои шумо туҳфа зимистон дар ханакӣ да омагӣ. Марҳамат лайк ҳамонен тамошо кунед. Наёд куртои туркӣ баҳорина уже одамо оз гуфтам ку баҳорина да бировардистан чибаки ҳама чизе ки касе ки дар зимистон дар корш буд харид уже. Барои ки медонед ки нанигак мо куртко доштан мо шумо дар сиёмка кардем ин магазини фирме не чизош ҳамаш качествене. Ина 150 сомон ай размери 46 то чанда дорем то 52 размер ҳастай. Касе ки заказ мекунад марҳамат. Ё гарантия қатъиян вайрон намешаванд. Ина расветкош абинед ки тогҷур аст расветкош. Чи свете ки дар ҳамин Тоҷикистон ҳастай, чи свете ки ҳастай дар Тоҷикистон ҳамҷода ҳастай. Ина марҳамат бибинед цветуша. Чӣ цветуш аҷоибот фасонан хушрӯа. Баъд и ду марка дора, ду намуд дора. Замокдор ҳастай. Ина безамок чихеле ки на фурӯшанда гап зад. Худаш як гап мезана якам. Хеле бисёр гап намезанам. Як гап мезанам тамом. Ина замокдорш то ахира то размери 52 дорам. На марҳамат чизош. Ана мо аяк лав рафтан мегирем. Иҷада баъд шумо агар аҳамият тен амиё ҳастан бо инаҷа турдоршам ҳастай. Ина турдоршам ҳастай. Ина омадагия бировардагиан. Ё тамом шуда будан. Ина навзадай бо иҷада ин хеле бо хушрӯтар кардагиан ё чиша. Ина марҳамат. Бинед? И турдорашам ҳамин нархан ака. Ҳамаш як нарх даста. И турш дополнительни касе ки тур да ҳавас дора, ина дополнительни и ҳамаш 150 нархи донара ма гуфтестам. Бо шумо метавонед ки биен ай пеш маслиҳат кунед. Ами турдорашам бо замокдоршам ҳастай. Бо нахели чӣ доран? Ина хели чӣ меган ира бандак доран. Мисол барои ки ягон барои хушругиш боша мумкин а барои ам боша. Ай нами чизое ки шуморо ҳозир ман нишон додам. Инам иём ҳамиян ё дигар цена накаем. Ина 300 сомон будастан. Ё чиам? Кардиган меган? Абая будастан. И 3 соли гужан ё? Ҳамаш Туркия ина 300 сомон абаяи туркӣ. Мар ҳамин суроғ кардем абая. Ман амрӯз гап ҳам абаяра кирта фарқ намекунад. 2 солае ки сиёмка мекунам фарқшо намекунад. иҷада як 100 намуд абая будааст иҷада. Хай дига ҳамин шумо ки нашносем неаш бо плеш доран. Бисмам реакта чекунам. Инаи абаяша аям 300 ака. Ака ям 300. Анаиш аҷоибот зуд дара ҷогоҳ кардагиам барои подприлавка савдо мекунам. Инаиш аҷоибот фасон. Фирма Polens. Ина марҳамат бинед. Ҷада инака фирмаша касе ки бо англисиро медона. Неҷада бихона. Ина абая будай. Ина хуш бинед ҷада абая. Абаяҳои ина. Абая. Инаҷадам абая наиштаги дастан.
хайҷада вибрш бисёрай магазин фирменияй гулошам расидкушам фарқ мекунад расидкуш фарқ мекунад инаш агар бигирем гулш ихел боша иш бо сафед дора аҷоибо чизош бисёр расидкуш беҳад бисёрам хайҷа ё маълума ки чиям абая 300 сомон бо иҷада меоем тараф мегардем ҳамиёра ҳами киртора расидкуш ҳастанд расидкуш аво гуфтам ку бисёра ина киртои баҳориро бировардам 150 сум ё барои чӣ ки ма порина бисёр доставка кардагиям ягон жалб нашид бо заказ кардистан ҳамиёра барои ҳамин бо ма хостам ки як бори дига ҳамиёра навор карда шумода нишон битум чӣбаки чизи хуб-хубай чизи хуб-хубай ҳабад ҳамаи свеча ёфта ки метонем ай магазин рақами 56 59 дар ахири бозори ҳафтум мерем бозори нав суроғ мекунем 59 дарвозаи 11 шидаи ҳозир ҳамиҷада хай ахир дабиен пеш ҳафтум буд айнҷа наки сар мешава иҷада шумода ё фирмаи гаденза мисол касе ки суроғ карда фирмаи гадензаро мешиносен фирмаи гаденза беҳтарин фирмае ки гарантия дора чизаш моли пеши пеша дора ё нархшон дона чанда яка 450 сомон будааст размери то чанда дорем 38 то 58 то 58 пуша метавона ки муроҷиат кана ина 450 сомон а иш чанда ҳамё як нархам то ҳамаш ҷинси як фирма я магазин то ахира 450 ина марҳамат бибинед дига мо масъалаи нарх гап намезанем ҷада шумо метавонед ки хитон вибр кунед 450 сомон фирмаи гаденза ё дарозан то 58 ай 38 размер то 58 размера шумо метавонед ки заказ кунед мо шумода доставка мекунем ҳамаи маркаш ҳастай чизошон гарантия дора чиба ки турки тозай хай фирмаи гадензара шарт нестай ки шумода реклама кунам барои ҳамаи касе ки пӯшидагиай ира медона фақат шумо ҳаминҷа метавонед ки вибртона бикунед чиба ки иҷа вибрш беҳад бисёрай магазин рақамш чанда гуфтем 59 ҳафтум дарвоза бозори корон бозори навш суроғ кунед ҳозир 11 шидагиай ҳаминҷа омадем 59 магазино ахир даанд шумо метавонед ки чизи дилхоҳтона ҳаминҷа пайдо кунед бигиред бо ин магазин як ҳафта пас борш нав меоя вақте ки бори нав омад бо мо шумода ай магазин абзор мекунем чизои зур ки шумо чизотона меёбен ина ана иш бо пешаш дига хелтарай ё арзонтар назар ба ё 300 сомон ё 300 сомон бо фасон метава ку ай 450 сомон да и фасон метава чиба 300 сомон хай не арзон ка ай соби материалш диден шумо гап мезанед ки чиба я хел ҷуда цена дига хел я хел ҷуда цена дига хел ина дар як магазин цена дих фарқ мекуна барое ки материалш арзонтар будай барои ҳамин нархи нави 300 сом не ки навидо айво фарқшо намекунӣ чиба ки айво фарқшо намекунӣ нархаш арзон ҷада бо кам тараф чӣ дора кисошон айда тараф хеле санги сваровски қатия ороишотшон беҳад фасон агар ки хеле дар бари ҳамво ҳастан фарқшо намекунӣ ки ҳамё мисол 300 сома бошанд айамиҷа 400 сар мешава айами айнами гулдорш сар мешава 400 сомон 450 сомон бахшиш нархи дона ина рафтан мегирад як бурига ма пеш шумода нишон метам ина ҷинсовкое ки шумо суроғ мекардем ина как раз миям опас ё бо нархшон ба фикрам ки камтарак буланд мешавад чуба ки ҳозир ҳама чиз қимат шидестай ин нархи кӯҳна қатӣ гуфтестай барои ҳам шумо метавонед ки харидорӣ кунед чуба ки мумкин бо 600 шаванд баъд шумо камтарак зиқ мешавед барои ҳамин шумо метавонед ки ҳозир ҳамин чизое ки ма сиёмка кардистам на самом деле бор қимат шидагиай таможни қимат шидагиай ҳама чиз ҳамиҷада ҳозир дар невремя қимат шидестай рӯз ба рӯз қимат шидестай барои ҳамун шумо метавонед ки чизотона ай магазин биен барвақт харидорӣ кунед ки ин нархи пешина қатӣ додестай пака хай касе ки дар канал обуна нестай марҳамат обуна шава касе ки обуна шидагиай марҳамат лайк мона подписатсия кунад комментария дар фикроша бинависа мо ҳамаи комментарияи шуморо мехонем ба комментариятон ҷавоб метем ягон бори нави шумо чанд рӯз пас мерасад иншоллоҳ
Моя бади якында. баъди якмо ина бори навш мерасида бо мо амиҷа барои шуморо навор мегирем, намоиш метем. Боқӣ сарбаланд бошен, обод бошен. То видеоҳои оянда, худо ҳофиз.